салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Элонтеҷи. имрӯза ман ба шумо видеои мошинбозори шаҳри Бохтар яъне шаҳри Қуронтепаро пешкашатон мегардонам. нархҳои мошинҳои дар видео буда аз 11000 сомонӣ то 45000 сомонӣ аст. курси рубли русӣ дар Тоҷикистон 1000 рубли русӣ 142 сомонӣ аст. видеоро то охираш тамошо кунед, бовар дорам ки ба ҳамаи шумо писанд меояд. дар охири видео ба видео лайк гузоштан ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед. марҳамат, видеоро тамошо кунед. Мерседес сечка объемный, моторш 1.8, сӯзишворӣ бензин, ҳуҷҷат надорад, кондитсионер кор мекунад, Кайд параш бигирем, бахшиш. Солаш 1997. Салони дарунш ҳам тоза туфтестай. Сечка объёмный туфтестай. Электропакет. Пробег 272295. бахшиш ки прасёвда объём гуфтам нафаҳмида. номери телефон дар коробка нака 91 00 80 33. اینجا خختم بینه با زنگ میزنه. دایو نکسیا سالش 1996. موتور 1.6. корейский. газ و бензин, электропакет, центрозамок, коробка механика, пробег 602445. нархш 11000 сомонӣ бо арзон мешавад. ҳамин номеро рамонай 915 29 29 36. Подписчики бисёр заём фоидаам. ҳамат просмотр, ҳамат подписчикам. Opel Astra-G, солаш 1998, моторш 1.616. газу бензин, газу бензин, газу бензин. ҳуҷҷат то моҳи апрел вақт дорад. электропакет, чанд ҳазор сомонш каде? нархш 30000 сомон бо савдо мешавад. коробка механика, пробег 126011. ҳамин номеро рамонов
ҳамин номерро қатъӣ метавонед дар тамос бошед. 977 85 77. Opel Sedan солиш 1996, газу бензин, мотор 1.6, кондиционер дорад. ҳуҷҷатҳои мошин 1 сола, танировкаш 7 моҳи дига вақт дорад. Электропакет. Салони дарунан сёмка мекунем ӯзяка. Центразамок шикор мекунад. Центразамок шикор мекунад. Мошин ба пултай. Пробег 279867. нархша чанда каденака? Бо арзон мешавад 38. нархаш 38000 сомонӣ бо арзон мешавад. номеро телефони дар кори бигӯен. 905 45 35 55. Opel Hatchback солиш 1994, моторш 1.6, газу бензин, ҳуҷҷатҳош 11 моҳи дига вақт дорад. балонош нава? 4 балони нав дорад. چند هزار سامانش کده؟ 22 تا با ارزان میشه. نرخش 22000 سامانی با ارزان میشه. коробка механика. пробег 399439. номер телефони дар кори битен. ягон номер телефон дар кори 93 467 87 87. Opel Hatchback солиш 1997, моторш 1.6, газу бензин, ҳуҷҷатҳо то моҳи март вақт дорад. задний камера. Лава. O'zi ustama durib, burun salon so'qim. нархш 30000 сомонӣ бо савдо мешавад. телевизор дора. пробегаш 338203. номеро телефон дар кори битен. 93 467 87 87. ваз 21015 мошинои Самара
солаш 2004. Мотораш 1.6 4 цилиндра мега. Газу бензина? Бензини холи. Ҳозир салон даруншон камера мекунем. Электропакет кардагия. Коробка механика ая. Коробка механика. Пробег ша чхел бинем ака. Пробег ша. Ки? Пробег. Пробегаш 242365. Мошин тоза метова. Нархша чанта каде? Бо арзон мешавад 20. О, гам мезанам. Нархш 20000 сомонӣ бо арзон мешавад. Номери телефон дар кори аптен 93 329 27 72.